ассалому алайкум бинандагони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо нашри барномаи иттилоъоти ахборро ин лаҳза мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон пешниҳодатон мегардонем. рушду пешрафти бесобиқаи пойтахти мамлакат ки раванди созандагиҳо ва давраи муосири шаҳрсозӣ унвон мегардад, душанберо чун шаҳри ҳамешасабз, макони сайру саёҳат ва пойтахти амтарин муаррифӣ кард. бо дар назар дошти афзудани таваҷҷӯҳ, шаҳри Душанбе аз даҳгонаи шаҳрҳои амтарин, беҳтарин шаҳри саёҳат ва сайругашти шабона эътироф гардидааст. ҷаҳонгир Сафарализода гузориш медиҳад. Душанбе шаҳре аз шоҳкориҳои истиқлол, хонаи умеди тоҷикони ҷаҳон, мазҳари муҳаббату садоқат, макони дӯстдоштаву амн ва шаҳре аз ормонҳои миллати тоҷик аст. Ин шаҳри афсонавӣ яке аз дурахшонтарин ва сабзу гулафшонтарин макони сайёҳӣ барои ҷаҳонгардон мебошад. Таи солҳои охир Душанбе бо имконоти муосир, симои диққатҷалбкунанда ва шароити пешрафта ба шаҳри ҷолиби ҷаҳон табдил ёфт ки имрӯз таваҷҷӯҳу боздиди сайёҳони хориҷӣ ба он рӯз аз рӯз афзун мегардад. خیلی خوشمون اومد، هم از هواش خیلی خوشمون اومده، هم از فضاش خیلی قشنگه، جای دیدنیش هم خیلی خوبه. کلا تو هتل هم هوای خوبی بود. دوشنبه شهر خیلی گلها و زیبا. имконияти васеъ барои сайру саёҳат ва истироҳату фароғат таи солҳои охир бо диди муосир ва ҷавобгӯ ба талаботи имрӯзи ҷаҳон муҳайё гардида, таҷдиди инфраструктураи зарурии соҳаи сайёҳӣ дар шаҳри Душанбе ҳамону идома дорад. тибқи нишондиҳандаҳои омори ташрифи сайёҳони хориҷӣ ба Тоҷикистон, хусусан ба шаҳри Душанбе, нисбат ба солҳои қаблӣ имрӯзҳо ба маротиб зиёд гардидааст ки натиҷаи заҳмату талошҳои созанда ва бунёдкорона аст. ҳар як сайёҳе ки имрӯз ба шаҳри Душанбе ташриф меорад, аз муосиртарин шароит баҳравар мегардад ва ба худ таъссуроти нек мебардорад. қалби Тоҷикистон шаҳри Душанбе бо дастуру раҳнамоии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ташаббусҳои созандаи раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ имрӯз ба яке аз шаҳрҳои пешрафтаи на танҳо Тоҷикистон, балки минтақа ва ҷаҳон табдил ёфтааст. Шабонга манораву иморат, боғҳои фарҳангию фароғатӣ, фаввораҳои шуху дилангез, биноҳои баланд ошёна ва кӯчаву роҳравои пойтахти мамлакат бо чароғҳои замонавӣ ва рангомезии хос таби ҳар бинандаро болида мегардонад. фазои ором ва хушнудии сокинон мояи таваҷҷӯҳи эътимоди оламиён гардидааст. симои Душанбеи муосир комилан диққатҷалбкунанда шуда, зебогии он чун мӯъҷизаҳои табиӣ дилхоҳ нафарро мафтун мекунад. дар рейтини амтарин шаҳрҳои олам мақоми сазовору соҳиб шудани Душанбе мояи ифтихору сарфарозӣ буда, боз ҳам заҳмату талошҳои хастанопазирро талаб мекунад. Душанбе шаҳри сулҳу ваҳдат, шаҳри сабз, шаҳри дӯстию иттиҳод аст. сайругашт дар кӯчаҳои шаҳри Душанбе барои ҳар як нафар писанд меояд. сарфарозии мо аз шаҳри шукуфон аст. дар доираи яке аз чор ҳадафи стратегӣ расидан ба истиқлоли комили энергетикӣ, навсозии нерӯгоҳҳои мавҷуда ва бунёди нерӯгоҳҳои обию офтобии хурду калон ҷараён дорад. танҳо охири моҳи гузашта аз ҳисоби ифтитоҳи нерӯгоҳи обии себзор иқтидори энергетикии кишвар 11 мегаватт зиёд гардид. ҳадаф ба баланд бардоштани иқтидори истеҳсолӣ барои тавлиди энергияи сабз аз ҳисоби манбаъҳои барқароршаванда ва заминагузорӣ барои рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ равона карда шудааст. гузориши Наврӯзшоҳи Азизуллоҳ. дарёи Анҷин дар ноҳияи Рошқала аз оби барфу пирях ташкил меёбад ва агар ин дар марҳилаи якум барои обёрии зироат истифода шавад, дар марҳилаи дуюм аз ин ҳисоб дар ҳудуди ноҳияи Рошқала энергияи сабз истеҳсол карда мешавад. ҳамин гуна чанд дарёчаи хурд якҷо шуда дарёи Шоҳдараро ташкил медиҳад ва имсол аввалин маротиба дар дарёи Шоҳдара калонтарин нерӯгоҳ бо иқтидори 11 мегаватт ба истифода дода шуд. дарозии дарёи Шоҳдара тақрибан 100 километр аст ва себзор аввалин нерӯгоҳи баландиқтидоре мебошад ки тавассути он аз ин дарё барқ истеҳсол карда мешавад. натиҷаҳо дар ин самт дар доираи татбиқи яке аз чор ҳадафи стратегии ҳукумати кишвар расидан ба истиқлоли комили энергетикӣ ба даст меояд.
дастгирии роҳбари давлат ҷарби сармоя ва бунёди нерӯгоҳи себзор барои 25% зиёд шудани истеҳсоли барқ дар Бадахшон мусоидат намуд. умуман давоми 34 соли охир аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба соҳаи энергетикаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон беш аз 3,4 миллиард сомонӣ равона гардидааст. дар ин давра 73 лоиҳаи давлатии сармоягузории амалӣ ва татбиқи 12 лоиҳаи дигар идома дорад. истеҳсоли барқ дар Бадахшон аз 10,4 мегаватти соли 1991 дар соли 2024 ба 47,5 мегаватт расидааст. дар ин давра истеҳсоли энергияи барқ дар Бадахшон нисбат ба солҳои аввали соҳибистиқлолӣ 4,6 баробар зиёд шудааст. бояд таъкид намуд ки истеҳсоли барқ дар ин вилояти кишвар аз ҳисоби манбаъҳои барқароршаванда буда 100% энергияи сабз мебошад. иқтисодиёти сабз ин қонеъ гардондани талаботи рӯзмарраи инсон тавассути манобеъҳои барқароршаванда ки боиси рушди иқтисодиёти босубот мегардад. се омили муҳиме аст ки ҷумҳурии Тоҷикистонро ба ҳамчун кишвари сабз дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ мекунад. якум омили муҳим ин ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз кишварҳое мебошад ки дар байни давлатҳои Осиёи марказӣ ва давлатҳои дунё аз ҳама газҳои гулхонагиро ба атмосфера кам ихроҷ мекунад. дуюм омили муҳиме ки ҷумҳурии Тоҷикистонро ҳамчун кишвари сабз муаррифӣ менамояд ин мавҷудияти захираҳои барқароршаванда ки бениҳоят барои инсон муҳим аст об мебошад ва омили сеюм ин истифодаи нерӯи аз нерӯи барқароршаванда мешавад ки 98% нерӯе ки ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри истеҳсолот ва дигар самтҳо истифода мебарад аз манбаъҳои барқароршаванда мебошад. то охири ҳамин сол дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 16 нерӯгоҳи барқи офтобӣ, 11 нерӯгоҳи барқи обии хурд ва 1 нерӯгоҳи барқи бодӣ ба истифода дода мешавад. умуман татбиқи ҳадафҳои стратегӣ, истифодаи ба мавриди захираҳои табиӣ ва таҳкими созандагиҳо барои рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ ва беҳшавии зиндагии мардум замина гузоштааст. нояд ку тамоман симои худро дигар кард. акнун 10 сол қабл агар мо қиёс кунем нояра, мо бовар намекунем ки пешрафту созандагию сохтмону ободии ноя то ба ин дараҷа расидааст ва аз ин мардум бисёр хушҳол ҳастанд, бисёр хушнуд ҳастанд. мо шукргузори ваҳдату истиқлолият мекунем, шукргузори давлати Тоҷикистон мекунем, шукргузори пешвои маъзами миллат мекунем ки дар амин Кӯҳистони Бадахшон, дар амин минтақаи дурдасти Тоҷикистон ин хел ободию, ин хел пешрафту ин хел шукуфоӣ аст. татбиқи ҳадафҳои стратегии ҳукумати кишвар барои фароҳам овардани заминаҳо ҷиҳати рушди дучанд ва беҳшавии зиндагии мардум равона карда шудааст. дар доираи ҳадафҳо ҷиҳати расидан ба истиқлоли комили энергетикӣ ва дар ин замина таъмини рушди иқтисоди миллӣ, навсозии нерӯгоҳҳои амалкунанда ва бунёди иншооти нави истеҳсолкунандаи энергияи сабз идома дорад. дар Тоҷикистон соли 2025 иқтидори мавҷудаи энергетикаи кишвар бештар аз 180 мегаватт зиёд хоҳад шуд. наврусоҳи азизулло, Маҳмадсаиди Камол, Бадахшон, ахбор. татбиқи ҳадафҳои созандаи ҳукумати мамлакат ва вусъати бунёдкориву ободониҳо дар ноҳияи Мирсаид Алӣ Ҳамадонӣ ба рушду пешрафти соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ заминаи мусоидро фароҳам овард. чунин раванди босуботи созандагиҳо ки самара аз истиқлоли давлатӣ аст, имкониятҳои беҳтари фаъолияти табибон ва хизматрасониҳои муосири табибро ба сокинон муҳайё сохтааст. тафсилоти бештар дар гузориши Олим Носирзода. аз маҷмӯи 380 иншооти бунёдшавандаи ҷашнӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ноҳияи Мирсаид Алӣ Ҳамадонӣ 63 иншоот дар соҳаи маориф, 26 иншоот дар соҳаи тандурустӣ, 47 иншоот дар соҳаи саноат, бунёди роҳҳо ва дигар иншооти гуногун таъинот мебошад. токунун 93% нақшаи пешбинӣ гардида иҷро шуда, корҳои бунёдӣ бо маром ҷараён дорад. бунёди муассисаҳои наву замонавии тандурустӣ, таъсиси ҷойҳои навикорӣ ва ба маротиб беҳтар шудани сатҳи хизматрасонии тиббӣ дар ноҳияи Мирсаид Алӣ Ҳамадонӣ аз рушди ин соҳа дар ноҳия дарак медиҳад. муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарии ноҳия аз 1 маркази саломатии ноҳиявӣ, 20 маркази саломатии деҳотӣ, 23 бунгоҳи саломатӣ ва маркази саломатии репродуктивӣ иборат аст. маркази саломатӣ яке аз муассисаҳои соҳаи тандурустии ноҳия маҳсуб ёфта, бинои мазкур баъди пурра таъмиру навсозӣ шудан бо шароити мусоиди фаъолият ва хизматрасонӣ ба аҳолӣ таъмин шудааст.
бо саҳму ташаббуси масъулон дар муассиса пайваста тадбирҳои сабзу хуррамгардонӣ амалӣ карда мешавад. Дар натиҷаи шинонидани ниҳолони сояафкану ороишӣ, гулу бутаҳои нодиру бунёди фаввораҳо ва иҷрои дигар ободкориҳо, айни ҳол ҳусни зоҳирии муассисаи тиббӣ зиннати хосеро доро буда, барои фароғати беморон имконияти хуб фароҳам оварда шудааст. маркази саломатии ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ аз як маркази саломатӣ, 20 маркази саломатии деҳотӣ ва 23 бунгоҳи тиббӣ иборат мебошад, ки дар онҳо 731 нафар корманд кор ва фаъолият мекунанд, ки 90 нафари онҳо духтурони тибби оилавӣ мебошанд. ҳамаи марказҳо аз таъмир бароварда шуда, инчунин дар деҳаи Фазлинавӣ ва Анҷиркон сохтумони бунгоҳҳои тиббӣ то 35-солагии истиқлолият ба анҷом мерасад ва мо дар оянда нақша дорем, ки дар деҳаҳои Чордара, Панҷоб сохтумони бунгоҳҳои тиббиро оғоз карда ва бо сифати баланд ба анҷом расонем. дар доираи истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ бунёди 8 бунгоҳи саломатӣ нақшагузорӣ шуда, то кунун 3 бунгоҳ мавриди истифодабарӣ қарор ёфта, дар 2 бунгоҳи тиббии деҳаи Анҷиркон ва деҳаи Фазлнабӣ корҳои сохтмонӣ дар арафаи анҷомёбӣ қарор доранд. барои дар фасли зимистон гарм нигоҳ доштани ҳуҷраҳои корӣ, муассисаҳои тиббӣ бо системаи махсуси гармидиҳӣ таъмин шуда, тавассути сӯзишвории ангишт ва ҳам қувваи барқ фаъол карда мешаванд. бунёди чунин бунгоҳҳои тиббии замонавӣ дар ҷамоатҳои деҳоти дурдасти ноҳия дастоварди бузургу арзишманд барои кормандон ва ҳам сокинони маҳаллӣ мебошад. бунгоҳи саломатӣ дар деҳаи Анҷиркон, ки ояндаи наздик баъди итмоми корҳои сохтмонӣ ба истифода дода мешавад, барои 4000 нафар аҳолии деҳа дастоварди навбатии замони соҳибистиқлолӣ маҳсуб меёбад. шаҳрвандон низ аз чунин пешравиҳои соҳа, ки мунтазам ҳангоми зарурат баҳрабардорӣ мекунанд, изҳори қаноатмандӣ намуда, ин ҳама комёбӣ ва дастовардҳоро самараи сулҳу истиқлолияти комили ватан арзёбӣ мекунанд. мо сокинони деҳаи Анҷиркон аз сиёсати давлати имрӯзаи Тоҷикистон бисёр миннат дорем, ки барои сокинони мамлакат пайваста ғамхорӣ мекунанд ва ҳамаинро ба назар гирифта дар деҳаи Анҷиркони мо бунгоҳи тиббии замонавӣ сохтмониш идома дорад, дар арафаи анҷомёбӣ аст. баъди ба истифода додани бунгоҳи тиббӣ барои мардум шароити хуб фароҳам оварда мешавад. дар заминаи дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, сохтмони бунгоҳҳои тиббии наву замонавӣ аз ҳисоби лоиҳаи таҳкими устувори иҷтимоии иқтисодӣ дар ҷамоатҳои деҳоти дурдасти ноҳия бо вусъат ҷараён дорад. дар натиҷаи татбиқи ҳадафҳо ва амалисозии иқдомҳои бунёдкорона марҳила ба марҳила ба афзоиши ҷойҳои навикорӣ ва беҳтар гардидани имкониятҳои муосири хизматрасонии тиббӣ боис мегардад. дар маҷмӯъ чунин раванди созандагиҳо ба болоравии сатҳи некуаҳволии мардум мусоидат менамояд. олим носирзода, хуршеди нодирхон, ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ, ахбор. бо татбиқи нақшаи созандагӣ инфраструктури ноҳияи Сипитамен мукаммал ва сатҳу сифати зиндагии сокинон боз ҳам беҳтару хубтар мегардад. ҳоло дар давраи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар марказ ва деҳоти ноҳия дар бештар аз 50 иншоот корҳои сохтмонӣ идома дорад. маълумоти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор. соли чорум аст ки дар ноҳияи Сипитамен ҷиҳати сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон нақшаи корҳои созандагию ободонӣ мавриди амал қарор дорад. дар ин муддат бо саҳми мақомоти давлатии соҳибкорони ҳимматбаланд ва аҳолии созандаю бунёдкор дар марказ ва деҳоти ноҳия наздики 560 иншооти гуногун таъинот сохта ба истифода дода шуд. ҳамакнун кору амали созандагони имрӯз хоса соҳибкорон ва сокинон ба он равона шудааст, ки то моҳи сентябри соли 2026 76 иншооти боқимонда бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад. бо ин мақсад ҳоло дар марказ ва деҳоти ноҳия корҳои сохтмонӣ дар биноҳои баландошёнаи истиқоматию маъмурӣ, коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, мактабу кӯдакистонҳо, муассисаҳои тандурустӣ, марказҳои савдою хизматрасонӣ идома дошта, ҷиҳати рушди инфраструктури маҳал ба таъмиру навсозии роҳу пул ва кӯчаю хиёбонҳо низ таваҷҷӯҳ бештар аст. то ба имрӯз аз 635 иншоотҳои ба нақша гирифта шуда 559 адади он ба истифода дода шуд, ки 88% нақшаро дар бар мегирад. он фарз куни кӯчаҳо, чароғон куни сохтмони ҳамаи бинои иншоотҳои хизматрасонӣ, алахусус соҳаи маориф, фарҳанг, тандурустӣ дар ноҳия бо маром
идома дорад. Дар бунёду иншоотҳо саҳми соҳибкорон хеле назаррас буда. Дар маркази ноҳия зиёда аз 12 биноҳои баландошона ки ошонаҳои аввал ва ошонаи дуюми онҳо марказҳои хизматрасонӣ ба назар гирифта шудааст, сохта бунёд гардида истодааст. дар солҳои пеш таъмирталаб будани аксар шӯъбаҳои беморхонаи марказии ноҳияи Спитамен мушкилоти асосии табибон ба ҳисоб мерафт ва ин ҳолат дар бештар маврид барои қабул табобат ва ташхиси беморон таъсири манфӣ мерасонд. ҷиҳати бартараф намудани мушкилоти мавҷуда тасмим гирифта шуд ки бинои шӯъбаҳои ҷарроҳӣ, таваллуд ва бемориҳои кӯдакона пурра таъмиру навсозӣ карда шавад. ҳоло дар ҳамаи иншооти зикршуда корҳои сохтмонӣ дар асоси лоиҳа идома дорад. иқдоми мазкур бо дастгирии ҳукумати кишвар ва маблағгузории шарикони рушд амалӣ карда мешавад. бинои шӯъбаи таваллудӣ солҳои 80 асри гузашта ба истифода дода шуда, солҳои охир ба таъмири куллӣ ниёз дошт. айни замон корҳои таъмиру аз навсозӣ 80% иҷро шудааст ва дар оянда ҳама бо таҷҳизоту лавозимотҳои тиббӣ лозима пурра таъмин карда мешавад ва хизматрасонӣ ба модару кӯдак боз ҳам хубтар мегардад. бинои иловагии шӯъбаи бемориҳои дилу рагҳо бошад бо саҳмгузории соҳибкорон бунёд карда мешавад. корҳои сохтмонӣ дар ин иншоот ки дар асоси лоиҳа аз 2 ошёна ва таҳхона иборат аст, моҳи феврали соли равон оғоз гардид. дар назар аст ки бинои иловагии шӯъбаи бемориҳои дилу рагҳо моҳи сентябри соли равон ба истифода дода шавад. дар беморхонаи марказӣ таъмиру барқарорсозии хати обу корес ҳам идома дорад. ҳамин тавр бо татбиқи нақшаҳои созандагии инфрасохтори ноҳияи Спитамен мукаммал ва сатҳу сифати зиндагии сокинон боз ҳам беҳтару хубтар мегардад. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, ноҳияи Спитамен, ахбор. дар ҷамоати деҳотӣ ба номи Абдулло Абдулвосиеви шаҳри Ваҳдат дар доираи тадбирҳои созандагӣ ба истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз 40 иншоот то имрӯз 20 иншооти ҷашнӣ сохта шудааст. Навсозӣ ва мунфаршнамоии роҳи байнидеҳавии Навниҳол аз иқдомҳои созандагии сокинон мебошад. бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар идомаи ободкориҳо сокинони сарбаланду меҳнатдӯсти деҳаи Навниҳоли ҷамоати деҳоти Абдулло Абдулвосиёви шаҳри Ваҳдат бо саҳми дастаҷамъонаи соҳибкорон ва сокинони деҳа мунфаршнамоии 1600 метр роҳи байнидеҳавиро ба анҷом расониданд. дар ин баробар дар дигар деҳаҳо аз ҷумла дар деҳаҳои Баҳористон ва Гулрези ҷамоати деҳоти ба номи Абдулло Абдулвосиёв корҳои ободониву созандагӣ, таҷдиду навсозии роҳҳои маҳаллӣ ва бетонбӯш намудани роҳҳо бо маром идома дорад. то имрӯз дар шаҳри Ваҳдат садҳо иншоот ба истифода дода шуда барои ривоҷи корҳо дар ин самт сохтмони иншооти таъиноти гуногун низ ба нақша гирифта шудааст. дар ин раванд мунфаршнамоии роҳҳои маҳаллӣ бо дастгирии соҳибкорони баруманди диёр ва сокинони маҳал низ вусъат меёбад. амалӣ намудани ин кори хайр бо мақсади рушди деҳот ва обод намудани як гӯшаи диёр барои фарзандон ва насли оянда шароити хуб фароҳам овардан мебошад. бунёди роҳ нишони пайванди устувории ҷомеа маънидод гардида, мунфаршнамоии он дар доираи тадбирҳои созандагӣ ба истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ ҳамчун дастовези идона барои сокинон маънидод мегардад. сокинон изҳор доштанд ки барои истиқболи шоистаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар оянда низ дар ободии маҳал саҳм хоҳанд гузошт. дар Бразилия як ҳавопаймо суқут кард ки боиси марги 2 нафар гардид. дар макони ҳодиса мақомотҳои дахлдор корбарӣ намуда сабабҳои ҳодисаро муайян мекунанд. дар баъзе музофотҳои ҷумҳурии мардумии Чин гармӣ аз ҳад зиёд ба ҳосили ғалладонагиҳо таъсири манфӣ расонидааст. бино ба гуфтаи хоҷагидорон, Чин ҳамин гуна гармиро дар 20 соли охир таҷриба накардааст. шаҳри хабарҳо аз хориҷи кишвар. дар штати Сан-Паулуи Бразилия ҳавопаймои хурд суқут кард ки боиси марги 2 нафар гардид. мувофиқи маълумоти расида, пас аз чанд дақиқаи парвоз алоқа бо тайёраи хурд қатъ гардида, он ба фалокат дучор гардидааст. ҳангоми ҳодиса дар дохили ҳавопаймо 2 нафар қарор доштанд.
дар маҳалли ҳодиса кормандони хадамоти дахлдор барои дақиқ намудани сабабҳои ба фалокат дучор шудани ҳавопаймои хурд сафарбар карда шуданд. дар ҷумҳурии мардумии чин ҳосили гандум то охири сол метавонад то 5% коҳиш ёбад. Сабаби ин хушксолии шадидест, ки ба минтақаҳои кишоварзии музофоти шенсии кишвари мазкур таъсир расонидааст. Одатан деҳқонон дар моҳи июн гандумро ҷамъоварӣ мекунанд ва онро дар анборҳои ғалла тақсим мекунанд, вале имсол аз сабаби гармии ғайримуқарраре ба пухтани ғалла вақт намерасад, майдонҳо хушк мешаванд. Вазъият аз сабаби дуру дароз бебориш будани боришот бадтар мешавад. аз моҳи декабри соли гузашта инҷониб дар минтақаҳои гуногуни музофоти шенсӣ боришот ба қайд гирифта нашудааст. вобаста ба ин хоҷагидорон кӯшиш доранд, ки ҳадди ақал ҳосили мавҷударо ҷамъоварӣ намоянд. то ҳол ин танҳо 20% тамоми ҳосили ғалларо ташкил медиҳад. ба гуфтаи деҳқонон, одатан дар музофоти шенсӣ ҳар сол аз моҳи феврал то март борон меборад, аммо соли равон боришот умуман ба амал наомадааст. мақомдорони маҳаллӣ иброз медоранд, ки чунин хушксолиро дар 20 соли охир мушоҳида накардаанд. чунин вазъият дар минтақаҳои қисми ҷанубии музофоти гуанси низ мушоҳида мешавад. дар музофоти мазкур давоми 1 моҳ мешавад, ки ҳарорати ҳаво аз 40 боло мебошад. ин баландтарин ҳарорати ҳаво дар минтақа дар 65 соли охир аст. дар пасманзари номусоидии обу ҳаво кишоварзон шикоят доранд, ки зиён мебинанд. бинобар хабари расонаҳои маҳаллӣ, хушксолӣ аз моҳи майи соли равон то кунун ҳосили 50 000 гектар кишзорро нобуд кардааст. аз гармии шадид ҳатто обанборҳо ҳам хушк мешаванд. коршиносони соҳа иброз медоранд, ки имсол аз сабаби хушксолӣ дар ҷумҳурии мардумии чин ҳосили камтарин гандум дар 7 соли охир дар назар аст. ба ғайр аз ғалла, ҳосили дигар зироатҳои асосӣ дар мамлакат аз қабили шолӣ, картошка, ҷуворимака ва пахта низ таҳти хатар аст. дар минтақаҳои наздиксоҳилии қисми ҷанубу шарқии австралия тӯфон ва боришоти шадид ба амал омад. аз офати табиӣ минтақаҳои гуногуни штатҳои уэлси нави ҷанубӣ, виктория ва квинсленд осеби ҷиддӣ дидаанд. суръати шамол, ки дар маркази тӯфон дар 1 соат 125 километрро ташкил медод, хатои интиқоли нерӯи барқро корношоям карда, дарахтони зиёдро чаппа ва болопӯши даҳҳо бинои истиқоматию маъмуриро хароб кардааст. дар натиҷа ҳазорон нафар аз истифодаи барқ маҳрум монданд. ҳолати пешомада ба ҳаракати нақлиёт дар роҳҳо халал ворид намуд. вобаста ба ин аз сокинон дархост карда шудааст, ки муваққатан аз истифодаи нақлиёти шахсӣ худдорӣ намоянд. барои бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ, кормандони хадамоти коммуналӣ сафарбар карда шуданд. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо нашри навбати барномаи иттилоъоти ахбор ба поён мерасад. хайр, то нашрҳои минбаъда.